شستی مطبوعاتی محترم نمایندگان وسایت اخباری ما خیر مقدم میگوییم агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз фаъолияти пурсамари ҳар як нумояндаи васоити ахбори омма изҳори миннатдорӣ баён мекунад ва маҳз ҳамкории густурда бо намояндагони васоити ахбори омма ба ҳар як вазорату идора ва ташкилот имкон медиҳад оид ба фаъолияти худ, оид ба корҳои кардаи худ, оид ба дастовардҳои худ ба тамоми ҷомеа муаррифӣ кунад, фаъолияти кории худро тариқи васоити ахбори омма нишон диҳад ки дар кадом сатҳ фаъолият мекунад ва чӣ нақшаҳое дорад. Ва такрор мегӯям ки мо аз ҳамкорӣ бо намояндагони васоити ахбори омма бисёр миннатдор ҳастем ва инъикоси объективонаи фаъолияти кории моро мо бовар дорем шумо ба роҳ мемонед ва аз нишасти имрӯза низ як дараҷае бошад ҳар яки мо баҳогузорӣ мекунем ва нақшабандии ояндаро низ ба шумо гуфта мерасонем. агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ сиёсати ягонаи назорати давлатиро дар соҳаи маориф ва илм ба роҳ монда оид ба амалӣ шудани дурустии барномаҳои қабулкардаи самти фаъолияти таълим, дурустии татбиқи стандартҳои давлатии таҳсилот, нақшаву барномаҳои таълимӣ ва дар умум назорати фаъолияти муассисаҳои таълимии соҳаи маорифро бар уҳда дорад ва вазифаи асосияш аз ҳамин иборат аст. дар нимсолаи якуми соли 2022 агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро дар доираи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллати ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои маҳбуби кишварамон ки дар паёми навбатии худашон ироа гардида ба соҳаи агентии назорат дастуру супоришҳои мушаххасе додан ба роҳ мондааст. инчунин дар доираи дастуру супоришҳои доимии роҳбари давлатамон қарору фармоишҳоу дастурҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшаи кории худ ба роҳ мондааст ва дар нимсолаи якум корҳои назаррасеро ба анҷом расонидааст. аз ҷумла дар нимсолаи якуми соли 2022 ҷиҳати мустаҳкам намудани пояи ҳуқуқии агентӣ дар доираи иҷроиши талаботҳои қонунҳои соҳавии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф аз ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи томактабӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти ибтидоии касбӣ, таҳсилоти миёнаи касбӣ, таҳсилоти олии касбӣ ва таълими баъди муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ба роҳ монда ки дар инҳо тағйиру иловаҳо ворид карда шудааст ба 5 санади зерқонунӣ тағйиру иловаҳо ворид кардааст ва пас аз бо вазорату идораҳои дахлдор мувофиқа намудан ба мукаммал кардани ин санадҳо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои тасдиқ пешниҳод мекунад. асосан ин санадҳо барои таҷдиди назар кардани меъёри баҳогузорӣ дар фаъолияти агентӣ дар самти аттестатсия ва аккредитатсия, таҷдиди назар намудани меъёрҳои муайян кардани рейтинги муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олии касбӣ мебошад ки инам бо зудтағйирёбии талаботи мавҷуда бояд тағйиру иловаҳо ворид карда шавад ва ба сохтори навтаъсисе ки агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бояд мутобиқ карда шавад. ҷамила ҳусейнова, ҳафтанома ССР. муҳтарам раис, аввалан ки ташаккур аз шумо барои ҳамчунин бамер ман намедонам он коро дида надидан, вале ҳафтаи сеюм аст мо дар нишастҳо иштирок мекунем ва номгӯи тамоми нашрияву телевизиону радио воқеан ин аз эҳтироми шумо ва аз эҳтироми агентӣ дарак медиҳад. ташаккур. ман як суол ва як пешниҳод доштам. суолам дар мавриди он аст ки таи 5 моҳ агар хато накунам шумо ба ҳайси раиси агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм
فعالیت دارید. بسیار میخواستم بدانم که فعالیت و کار رو از چی سر کردید، چون که تا جای ما آگاه هستیم. من نمیخوام به عزت نفس کسی رسیدن، ولی از ایرادهایی که نسبت رئیس قبلی خود پیشوای ملت هم داشتن، فعالیت اگنتی در بسیار حالت ناگوار بود. من شاید خطا میکنم یا نه، ولی ما شنیدیم. کارو از چی سر کرده، چه مشکلات بود، چی کار کردن در کار. واقعا پرابلم در ساحه معارف خیلی زیاد است. ما شما رو قبلا میشناختیم که در وزارت معارف کار میکردید، بعد رفتید به اگنتی اویاتسیای گراجدانی که تماما یک اگنتی نو بود، کار از صرف سر کردید و موفق هم شدید. امروز دوباره برگشتید به ساحه معارف. کار از چی سر کردید؟ چی مشکلی ها بود؟ با چی روبرو شدید و کماندی که امروز شما دارید چی کار میکنه؟ پیشنهاد دومم با نظرداشت وضع معارف خواهیم نخواهیم این به شما هم وابسته است. اگر وزارت معارف یک طرف، شما نیز ارگانی نظارتی هستید. مهاجرت آموزگاران، نورسایی کتاب‌های درسی، وضع مکتب‌ها در دهات دوردست. و من همچون رهبری نوترین اگنتی فعالیت خود را با تیمی که در اگنتی و ریاست شعبه‌های دستگاه مرکزی و ریاست شعبه منطقوی کار میکنند، کار را از چی شروع کردیم؟ از اجرایش صادقانه و پاک وجدانانه وظیفه‌های خدمتی در سمت فعالیت خود. و ما هر یک کارمند ساختار نظارتی پیش از همه ما شهروند تاجیکستان هستیم، شهروند دیار بیشتاسا هستیم و ما باید پاتریوت همین دولت ملت باشیم، فدایی همین دولت ملت باشیم و هر یکی ما باید وظیفه‌های خدمتی رو باید با صفت اعلی اجرا کنیم. و وظیفه اساسی ما که کار رو شروع کردیم این است تحلیل مشکلات موجوده، معین کردن جایهای پرابلمناک و در یکجایی برای برطرف کردن مشکلات چاره‌های مشخص اندیشیدن. آمار، رقم این بسیار یک چیزی بزرگ است، یک چیزی تقدیرساز و تقدیر حل کننده است. ما شروع کردیم از جمع‌آوری معلومات آماری، معین کردن پرابلم‌های موجوده، معین کردن شماره هیئت عنوان‌های علمی و درجه علمی داشته کارمندان زینوی تحصیلاتی کسبی، معین کردن نورسایی آموزگاری، معین کردن نورسایی کتاب‌های درسی و در هماهنگی با وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان چیزی که شما قید کردید مقام وکالتداری تطبیق کننده سیاست دولت در ساحه معارف هستند، در هماهنگی با وزارت معارف برای پیشرفت ساحه و برطرف کردن کمبودی و چوره‌جویی را آغاز کردیم. و ما چه خیلی پیشتر قید کردیم با تمام زینه‌های تحصیلات، با تمام ریاست شعبه معارف شهرنوی واخوری کردیم، در هماهنگی مشکلات ساحه را تحلیل و بررسی کردیم، پرابلم‌های موجوده را معین و برای راه حل آنها چاره‌های داخلدار و قرارداد داخلدار نیز قبول کرده شده عملی آن را تطبیق آن را آغاز کردیم. و حاضر که تعطیل است و آغاز سال خونیش است 1 سپتامبر در هماهنگی برای برطرف کردن کمبودی و چاره‌های مشخص می‌خواهیم اندیشیم. مسئله نورسایی کادری آموزگاری شما قید کردید در سال تحصیلی 2021 و 2022 زینه میانه کسبی و عالی کسبی رویه آموزگار شماره معینی خواننده، شماره معین دانشجویان ختم میکنند و آنها طبق راحت با مؤسسه‌های تعلیمی سفربر کرده میشوند و برای برطرف کردن نورسایی آموزگاری آنها نیز سهم گذاشته درجه شماره نورسایی را به اعتدال می‌دارد. وظیفه در پیش گذاشتهمون به نهایت زیاد است. برای آموزش اختصاص‌های لازمه، برای معین کردن اختصاصایی که طلباتشون نیست در مؤسسه تحصیلاتی میانه و عالی کسبی و در هماهنگی برای به اعتدال آوردن و به نقشه‌گیری درست فعالیت صحابی وظیفه در پیش ما داریم و ما امید داریم که وظیفه ما حتما با صفت لازمه عملی می‌شوند و در رشد صحه ما حتما باید سهم گذاریم. نه 5-6 سال اخیر است که نشان داد و می شود اگنتی در همین سن این نشان دهنده نگران کننده است البته و به صفت تحصیلات این بیشتر تاثیر می رساند. اگنتی همین سمت را آیا نظارت می کند و نظر شما چی است که همین سبب همین چی است که این امیل کم نمی شود و بیشتر شده است در سال امیل‌های کارشون؟ کارمندان خود را باید با معین کردن
сатҳу сифати таълим, аз худкунӣ, иҷозатномадӣ ва аккредитатсия яке аз масъалаҳо ин суҳбат гузарондан ва дар доираи барнома ва стратегияи қабулшуда оид ба муқоимат бар зидди коррупсия гуфту шунид мекунад, корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунад. Нисбат ба ин масъала мо низ бетараф нестем ва кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар ин самт нишондиҳандо бештару хубтар шавад. Ва шумо худ медонед ки дар ин самт мақоми ваколадори давлатӣ ҳаст. шумо метавонед ба мақоми ваколадори давлатӣ низ муроҷиат кунед, ин саволи худатонро ба онҳо низ расонед. мо дар навбати худ нисбат ба ин масъала бетараф нестем ва кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар дораи ваколатҳои худ барои кам кардани ин омил чораҷӯӣ кунем. саломат бошед. умуман омода намудани кадрҳои баландихтисос, омӯхтани забонҳои давлатӣ хуб фарҳангу маданият ва ҳамзамон хуб ҷиҳати аз худ намудани забонҳои хориҷӣ русӣ ва англисӣ тадбирҳои мушаххас андешида шавад. яъне таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа ба ҳамин нуктаҳо зоҳир карда шавад. хуб дар пайравӣ аз дастури супоришҳои роҳбари давлат хуб агентии назорат дар соҳаи маврид ҳамчун мақомоти ваколадор дар нимсолаи аввали соли равон чӣ тадбирҳоро амалӣ намудааст? саломат бошед. нисбат ба соҳаи маъриф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда барои баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дастурҳои мушаххасе медиҳад ва агентии назорат дар соҳаи маъриф дар вақти ташхиси иҷозатномадӣ ва ворид намудани тағйирот ба заминаи иҷозатномаҳои муассисаҳои таълимӣ ба касбҳои омӯзгорӣ эътибори ҷиддӣ медиҳад ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбие ки барои дар заминаи иҷозатнома қабул намудани ихтисосҳои омӯзгорӣ ба мо муроҷиат мекунанд, дархостҳои онҳо қонеъ гардонида мешавад. Инчунин даҳҳо марказҳои кӯтоҳмуддати омӯзиши забонҳои хориҷӣ ба агентӣ муроҷиат карда истоданд ва дар мушовараи навбатие ки моҳи 30 июл баргузор гардида шуд, зиёда аз 22 муассисаҳои хусусие марказҳои омӯзиши забонҳои хориҷиву англисӣ, забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забонҳои русиву англисӣ ба мо муроҷиат кард. дар доираи партави дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат агентӣ тамоми дархостҳои чунин марказҳои забономӯзиро пурра қонеъ мегардонад ва барои ташкил кардани курсҳои омӯзиши забонҳои хориҷӣ чораҷӯӣ менамояд. ва мо низ ҳамчун сохтори назоратӣ барои баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дар доираи санҷишҳо дар баробари санҷишҳои гузаронидашуда ҳамчунин тавсия ва кӯмакҳои методӣ барои дуруст ба роҳ мондани раванди таълим ва дуруст татбиқ намудани барномаву стандартҳои таҳсилот бетараф нестем ва дастуру тавсияҳои мушаххас низ медиҳем ва ҳар яке мо кормандони соҳаи маориф ки ҳастем дар тамоми фаъолияти кории худ барои баланд бардоштани сифати таълим ва савияи дониши ҳам кормандони муассисаҳои таълимӣ ва ҳам худи донишомӯзон чораҷӯӣ мекунем ва бетараф нестем. ҳиссаҳои таълимӣ дуруст аст. тибқи талабот ҳар як омӯзгор дар 5 сол як маротиба аз аттестатсияи лозима бояд гузарад ва дар ин самт мақоми ваколадори давлати вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аст нақшаи аз аттестатсия гузаронданд ва ё ин ки аз курси такмили ихтисос гузарондани омӯзгорон аз ҷониби муассисаҳои таълимӣ ба нақша гирифта мешавад ва ҳамасола 20% омӯзгорон бояд аз такмили ихтисос гузаронда шавад. дар раванди аз аттестатсия 5 сол як маротиба гузарондан шумо нисбат ба ин масъала ба мақоми ваколадори давлатӣ метавонед муроҷиат кунед ва дар ин самт онҳо саволи мушаххас. лекин дар баробари агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм ки аттестатсияи хеле муассисаҳои таълимиро мегузаронад дар 5 сол як маротиба аз фаъолияти тамоми сохсорҳои муассисаи таълимӣ баҳогузорӣ мекунад, ҳам раванди тарбия, ҳам раванди таълим, ҳам раванди корҳои илмӣ тадқиқотӣ, ҳам раванди ҳимояи рисолаҳои номзадӣ дар зинаи миёнаи касбӣ ва олии касбӣ, дар зинаи таҳсилоти умумӣ аз курсҳои такмили ихтисос гузаштани кормандони яъне омӯзгорон ва ҳатман мавҷудияти китобҳои дарсӣ. дар ин самт дар доираи ваколатҳои худ агентӣ фаъолияти худро ба роҳ мемонад. назаратон саволҳои бисёр ба маврид ҳастанд. сатҳу сифати таълим, муайян кардани сатҳу сифати таълим, фоизи аз худкунӣ ва муқоиса ба давраи пешин ва ба минтақа низ
ин вазифаи муҳими мо аст. дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ фарз кардем ҳамасола рейтинги муассисаи таҳсилоти олии касбӣ муайян карда мешавад. ҷои 1 аз рӯи холҳои гирифта, ҷои 2 аз рӯи холҳои гирифта, ҷои дар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сатҳи азхудкунӣ ва сифати таълим дар умум якранг ҳастанд. дар умум 78 то 80%. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нисбат ба дигар минтақаҳо 2.5% сатҳу сифати таълим ва азхудкунӣ баландтар аст. дар мисли шӯравӣ сатҳу сифати таълим ва дониш азхудкунӣ дар кадом сатҳи фоиз буду чӣ хел буд инаша дигар масъала аст. айни замон манзурум ин аст ки ҳамон вақт мегӯям ки Бадахшон ҷои аввал вақт акн мегуфтам чӣ хел буд ман рости гап маълумоти аниқи дақиқи омории мо дар дастамон давраи шӯравиро надорем. айни замон сатҳу сифати таълим ва азхудкунӣ дар минтақаҳо ҳамранг ҳастанд. дар мисол шаҳри Душанбе 78-80%, ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ 79-80%, вилояти Хатлон 78-80%, вилояти Суғд 76-78%, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 80-82%. яъне мутаносибан 1-2.5% фарқият ҳаст ва инам нишондиҳандаи нисбатан хуб аст. лекин айни замон аз рӯи шумораи иштироки хонандагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ, иштироки хонандагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои озмуни гирифтани медали тилло ва аттестати сурхи намунаи давлатӣ нишондиҳандаҳошон нисбатан камтар аст. дар қисмати саволи дуюматон оиди низоми 12-сола ҳар як ислоҳоте ки бояд ҷорӣ карда шавад пеш аз ҷорӣ кардан ҳатман таҳлилу баррасиву банақшагирӣ бояд амиқ бошад. яъне зиёд кардани ҳаҷм нақша ва соатҳои таълимӣ ин ба манфиат аст. яъне чӣ қадар фарогирии хонандагон ба раванди таълим зиёд шавад ҳамон қадар барои сифати таълим ва касбияти онҳо таъсири мусбӣ мерасонад. лекин барои ҷорӣ кардани низоми таълими 12-сола ва 1 сол зиёд кардани ҳаҷми таълим дар зинаи таҳсилоти умумӣ ин таҳлили амиқро талаб мекунад. чунки барои ин инфрасохтори лозима бояд муҳайё карда шавад. тамоми раванди таълим бо васоити таълимӣ бояд таъмин карда шавад. музди меҳнати омӯзгорон ва хариҷоти иловагӣ бояд таҳлил карда шавад ва пас аз қарори қабули ниҳоӣ барои амалӣ шудани ин раванд аз ҷониби вазорати идораи дахилдор ва мақомҳои ваколатдор қарори дахилдор қабул карда мешавад. дар ин самт вазорати маориф ва илм таҳлил гузаронида эҳсос пажӯҳишгоҳи рушди маориф академияи таҳсилот ва мо боварӣ дорем ки мутахассисони варзидаи мақоми ваколатдор нисбати қарори ниҳоӣ қабулшуда маълумотҳои иловагӣ ба шумо пешниҳод В школах ежегодно ученикам выдают учебники. Азиза Клычева, независимый журналист. Независимый журналист, но я нескольких пишу, да, и даже пресс писала, и этих. Хочу вам, Дельсузи, сейчас хочу вам сказать, что вот особенно в национальных школах учебники ежегодно получают учебники, им продают, не получают, им продают учебники. А это... При президенте Республики Таджикистан является надзирательным органом. Есть государственный орган, который реализует политику государства в сфере образования. И я хочу от уважаемых средств массовой информации попросить, чтобы под различия между двумя структурами мы должны понимать и соответственно задавать вопросы. Касательно подготовки книг, которые вы говорите, старые, и за них требуется плата, мы все знаем, что на данный момент все книги предоставляются по платной основе и на 3 года. То есть окупаемость книг и воспроизводство учебных пособий обязательно должны быть выполняться и обеспечиваться. То есть в каждой школе книги предоставляются на платной основе и стоимость
книг, которые предоставляются на платной основе, она мизерная относительно продают, которые в специализированных учреждениях продаж книг. Поэтому мы ваш запрос обязательно соответствующим органам предоставим, и о качестве выпущенных книг тоже мы обсудим этот вопрос. А касательно невысокого уровня знания русского языка со стороны преподавателей, это тоже есть такие проблемы. И не только, которые вы говорите, в высших учебных заведениях, наблюдаются проблемы и в других секторах образования, и других уровнях образования. В этом плане со стороны агентства по надзору в сфере образования ведется надзирательные работы. Мы обязательно качество обучения и качество преподавания русского языка в профессиональных учебных заведениях мы в этом плане надзирательной своей деятельности усилим и обязательно с Министерством образования скоординируем нашу дальнейшую деятельность и сделаем так, чтобы качество образования, это наша прямая обязанность, чтобы качество образования увеличилось. حق میشوند بازم احیا میشوند و همون کتاب ها که باید اجاره پولیش داده شود سالها در انبار میایستد و حالت های میشود که پولی همون اجاره باید سپارند خیلی گفته در دامی 3 سال همون اجاره پولی از پدر و مادر رو جمع میکنن. خواهش میکنم وقتی که نظارتچی ها رفتن یک بار فوند کتابخانه رو که کتاب های نوی که اون فن ها از برنامه تعلیمی برداشته شدن در انبار میایستد، خواهش میکنم همین رو بسنجید. و در مسئله کتاب های روسی خواهش میکنم که هرچند روسیه از شریک اساسی استراتژی ما از 5 مکتب روسی میسازد، اما در گروه های روسی که به واسطه تابعیتش به وزارت معارف نگرانده شده است، کتاب ها باز هم از روسیه میگوید. گویا که کتاب های ما یک تحلیل کوچک گذراندیم که کتاب هایی که متخصصان ما به زبان روسی می نویسند یا کتاب هایی که از زبان تاجیکی به زبان روسی ترجمه شد اونها قبول ندارند. حالا که این کشوری ما است، به هر حال زبان ما از ما باید سعی بکنیم. چرا همین خیلی است. من خواهش میکنم در همین مورد یک تحلیل گذرانده شود. بعداً ببینید، حالا من مقایسه کردم که صفت تحصیلات در مکتب ها تقریبا 30% است و در دانشگاه هم همین قدر است. اما نگران کننده وضع مکتب های ابتدایی کسبی است. اونجایی که کسب می‌آموزند خیلی نگران کننده است و خیلی کم توجه هم مردم گویا که اونجا تحصیل نیو و کسب می‌آموزند. شرط نیست که اونجا مثلا صفت تحصیلات، آموزشی زبان، این چیزها گویا که اهمیت نداشته باشد. در همین مورد نظر شما رو می‌خواستم. تشکر. نشر با معاملات کتاب‌های درسی و هر یک کتاب که چاپ کرده می‌شود با اجاره داده می‌شود، به خاطر که پای در پای چاپ کتاب‌ها براه مانده شود و همه صنف‌ها با کتاب‌های درسی تامین کرده شوند. نسبت آن فن‌هایی که از نقشه تعلیم و برنامه تعلیم برداشته شده است، کتاب‌ها در انبارند و از آنها اجاره گرفته می‌شود. نسبت این مسئله ما حتما آموزش می‌گذرانیم و در دایره طلبات موجوده توصیه‌ها و پیشنهادهای خود را حتما ارائه می‌نماییم. نسبت با در مکتب‌هایی که با زبان روسی هستند و استفاده از جانب فدراسیون روسیه ساخته به استفاده داده می‌شود و درس در آنها با زبان روسی است، نسبت این مسئله شما باید معلومات عمیق‌تر و دقیق‌تر داشته باشید. از سازش بین صحابی اوید به این مسئله و نقشه‌های تعلیمی موافقه شده و تصدیق شده این مؤسسه تعلیمی و در این مؤسسه تعلیمی هست حتما فن‌هایی که با نظرداشت منفعت‌های ملی ما به نوبت گرفته شده به شهروندان ما آموزانیده می‌شوند. نسبت این مسئله در دوره سازشنامه به امضا شده فعالیت براه مانده می‌شود و آن معلوماتی که ما دسترس داریم و خبردار هستیم در این مکتب‌ها حتما با نظرداشت منفعت‌های ملی ما و خصوصیت‌های خاص ملی ما نقشه تعلیمی با نظرداشت طلباتی که از جانب وزارت معارف پیش بینی شده است رعایت کرده شده درس‌ها آموزانیده می‌شوند. سلامت باشید. سلامت باشید. این برابر ارزش از جانب اجنسی نظارت در سایر معارف و علم تنها حجت‌های براه مانده شده تصدیق کرده می‌شوند که شهروندان ما یا دیگر شهروندان در خارج کشور زینه تحصیلات عمومی میانه کسبی و عالی کسبی را ختم کردند و
ва мо дар доираи талабот ариза барои тасдиқ, эътироф ва баробарарзиш пешниҳод мекунанд ва мо пеш аз ҳуҷҷатро тасдиқ намуда баробарарзишу эътироф кунем ҳатман дархост мекунем ба ҳамон муассисае ки гӯё ҳамин шаҳрванд хатм кардааст. мактуби расмӣ ирсол мекунем ва аз он ҷониб ба мо мактуби расмӣ ворид мешавад ки чунин шаҳрванд дар рӯйхати донишҷӯи ҳамин соле ки шумо мегӯед умуман ба қайд гирифта нашудааст ва диплом бо чунин рақам ва бо чунин ба қайди давлатӣ гирифташуда дар мо вуҷуд надорад. ин асосан шаҳрвандони хориҷӣ ҳастанд. аксари онҳо аз ҷониби сохторҳои дахдор аллакай бозпурсӣ шуда истодаанд ва ягон дипломи қалбакии шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон хатм карда диплом гирифта ба қайд гирифта нашуданд. ҳама инҳо ба давлатҳои хориҷӣ алоқаманданд. ва дигар муассисаҳои таълимии хусусӣ вобаста аз зинаи таҳсилашон аз ҷониби агентии назорат дар доираи талабот назорат карда мешавад. гимназияе ки шумо мегӯед ин зинаи таҳсилоти умумӣ ҳастанд ва барои гирифтани иҷозатнома дар доираи меъёрҳои мавҷуда ба талабот ҷавобгӯ бошанд онҳо иҷозатнома оид ба беҳбуди фаъолияти таълим мегиранд. ба назорат дар гимназияи хусусиёе ки муассисаҳои таҳсилоти умумии типи нав ба истилоҳ ки онҳо номгузорӣ карда мешаванд онҳо низ талаботашон ва назораташон як аст. ба зинаи таҳсилоти умумӣ ва нақшаи таълимии онҳо, барномаҳои таълимиҳо, низомнома, оиnnомаи онҳо ҳамаш тибқи талабот аст зинаи таҳсилоти умумии равияи гимназия ва литсеӣ аст. ва назорат нисбати инҳо низ дар доираи ваколатҳои агентӣ дар доираи иҷозатнома ва аккредитатсия ба роҳ монда мешавад. ва инчунин назорати муроҷиатӣ бошад, агар дархост бошад ки дар ҳамин муассиса камбудиҳои зиёде аст ва аз мо дархости расмӣ шавад, мо дар доираи дархости ворса ҳатман назорати ин муассисаҳоро ба роҳ мемонем. нишасти то он давра мо як нақшачорабинӣ кард ва то он давра вазифадор кардем ки он камбудие ки дар муассиса дида мешавад то давраи аттестатсия ҳал шавад ва дар вақти аттестатсия дида мекунем ки агар мушкило ҳал шуд мо ба муддати 5 сол бо иҷозатнома метавонем, агар ки нашуд бо тибқи қонунгузорӣ чора. муҳтарам Саидзода, эҳтиромона хоҳиш шумо ҳамсӯҳбат шавед, ҳамоҳанг кунед, дархости онҳоро қабул кунед ва чӣ проблемаҳо ҳаст қайд карда гиред ва сентябр кушид, раванди таълим оғоз кушид. ҳатман нисбати ин гимназия фармоиш ба таъсип мерасад, рафта бинед ва чораҷӯӣ кунед ва дархости муроҷиаткунандаро қонеъ гардонед. ҳатман аз натиҷаи санҷиши гузаронидашуда ва корҳои назоратӣ ба намояндаи васоити ахбори мо ҳатман маълумоти муфассал пешниҳод кунед. дар ҷумҳурӣ нақшаи қабул ба муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ дар як сол ҳоло 105997 ҷой аст, вале тибқи омори маркази миллии теҳсисӣ имсол дар тақсимоти асосӣ танҳо 57988 нафар роҳхат ба муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ гирифтанд. яъне ин ҳатто 60% нақшаи қабули ҷумҳуриро ташкил намедиҳад. шумо мегуфтед ки ин раванд ба сифати таҳсилот дар кишвар рахна ворид намесозад ва ин сабаби баста гаштани ихтисосҳо ва равияҳои холӣ буда намегардад ва шумо мегуфтед ки ин вазъият чӣ паёмад дошта метавонад. ташаккури зиёд. иҷроиши нақшаи қабул дар дилхо зинаи таҳсилот ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ин бисёр муҳим аст, чунки аз иҷроиши нақшаи қабул сарбории омӯзгор, фаъолияти кафедраҳо ва дар умум манбаи маблағгузорию андозбандӣ ба ҳисоб меравад. иҷро шудани нақшаи таълим метавонад боиси паёмадҳои манфӣ низ ба муассисаҳои таълимӣ расонад ва дар ин самт аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ чораҷӯӣ карда шуда истодааст ки нақшаи қабул иҷро шавад ва иҷроиши нақшаи қабул ин муҳим аст. муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ дар раванди корҳои ташвиқоту тарғиботӣ бояд фаъолияти худро ҷоннок намоянд ки хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ барои интихоб кардани муассисаҳо ҳавасманд бошанду барои шомил шудан ба донишҷӯӣ ва сазовор шудани номи донишҷӯӣ онҳо низ ҳавасманд бошанд. дар ин самт аз ҷониби
وزارت معارف و علمی جمهوری تاجیکستان از جای مؤسسه تحصیلات عالی کسب از جانب آژانسی نظارت در سایه معارف چقدر که ما معلومات داریم علاقه چورجویی شده ایستاده است و نسبت این مسئله کاربری نیست کرده میشود. پیامد دارد از من 9 شد و 1 ساعتی که با ما جدا کرده شد با اتمام رسانید. تشکر زیاد برای اشتراکتان. سلامت باشید. مسئولین ریاست و شعبه‌های آژانسی